салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Дастури чагалдакҳои шарора. Ҳар кадбону чагалдакро бо тарзи худ тайёр мекунад. Ман ҳам бо тарзи худ омода мекунам. Биёед бубинем ки чагалдакҳои шарора чӣ гуна ҳастанд. Ман як паймона мост, орд ва кабутӣ ҳар серо баробар мегирам. Ҳамаро хуб омехта мекунам ва мурчу, намаку қаламфур ҳар чӣ ки боз худатон дӯст медоред илова кунед. Тез дӯст медоред, ҳар гуна ки дӯст медоред илова кунед. Баъдан хамирро дохили халтача мекунем. Бо қошуқча ҳам метавонед кор кунед, вале бо халтача роҳаттар аст. Баъдан ҳамон гуна ки дар навор мебинед аз қайчи истифода мекунем ва хамирро ба андозаҳои дилхоҳ хурд мекунем. Андозаи хамирро хурд гирем беҳтар аст. Дар ин вақт бисёр турду хушмазза меояд. Метавонед андозаҳоро ҳам калон гиред. ҳарорати мо бояд миёна бошад. Оташ на паст, на баланд. Агар баланд бошад хомсуз мешавад, паст бошад равғанро аз ҳад зиёд ба худ мекашад. Ва хуб бо звирабой, бо ҳар чизе ки худатон дӯст медоред пешниҳоди азизон кунед. Ин дастурро бисанҷед. Умедворам писандатон меояд. Хеле сабук аст, камхарҷ аст, зудпаз ҳаст. аз он чагалдаки суннатие ки бо хамирмоя омода мешавад. ин хеле сабуку осонкор ҳаст ва барори кор ва нӯши ҷон азизон.